бахшида ба оғози соли нави таҳсил дар ноҳияи восе машварати августии омӯзгорон аз намоиши дастовардҳои маъруфичёни ноҳия шурӯъ гардид. 76 нафар гирандагони стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, аъзоёни фаъоли маҳфили пайравони пешвои миллат назди бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дар саф истода муҳити чорабиниро бо шукӯҳ ва идона гардониданд. дар ин ҳамоиш иҷрокунандаи вазифаи мудири шуъбаи маорифи ноҳияи восе натиҷаҳои шуъбаи маорифи ноҳияро дар соли сипарӣ гардида ҷамъбаст карда, дар иҷрои амалӣ намудани нақшаҳои нави таълимӣ барои соли нави таҳсил саҳми арзанда гузоштан дар таълим ва тарбияи насли наврас ба омӯзгорон барори комёбиҳо орзу карданд. қайд карда шуд, ки дар ноҳияи восе 74 муассисаи таҳсилоти умумӣ, аз ҷумла 1 литсеи давлатӣ, 64 муассисаи таҳсилоти миёна, 5 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ ва 1 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ, 1 интернати хонандагони лаёқатманд фаъолият дорад, ки дар онҳо 53392 нафар кӯдакон, аз ҷумла 25741 нафари онҳоро духтарон ташкил доданд ва таҳсил фаро гирифта шуданд. дар кори машварати августии омӯзгорон раиси ноҳияи восе, сардори раёсати маорифи вилояти Хатлон, роҳбари дастгоҳи раиси вилоят ва дигар фаъолон иштирок намуда дар самти рушди соҳаи маорифи ноҳия баромад карданд. барои саҳми арзанда гузоштан дар тарбияи насли наврас дар қисмати супоридани тӯҳфаҳо аз номи маҳкумоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва маҳкумоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи восе, шуъбаи маорифи ноҳия, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ва якчанд нафар омӯзгорон барои нишондоди беҳтарин дар соҳаи маориф, ғолибони озмунҳои фаннии ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пулӣ қадр карда шуданд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ, кормандони шуъбаи фарҳанги ноҳия бо барномаи консертӣ хотири иштирокчиёни чорабиниро боз ҳам болида гардониданд. гузориши хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид.